Проект молодежного экологического центра по адаптации к изменению климата осуществлялся при поддержке Канадского фонда местных инициатив. В проекте были вовлечены около 1000 домохозяйств из уязвимых сел предгорьях Гисарского хребта, для которых характерны проблемы, связанные с негативным воздействием изменения климата. Акцент делался на работу с женщинами, так как они на себе испытывают главные трудности и на них лежит главная ответственность по обеспечению домохозяйств водой, продуктами питания и дровами. Совместно с сельскими женщинами и общинами мы провели оценку климатических рисков и уязвимостей и разработали адаптационные планы в селах. В планы были включены такие адаптационные меры, которые можно внедрить самостоятельно. Строительство небольших парников для защиты урожая, строительство энергоэффективных печей, технология улучшения плодородия земель, способы борьбы с заболеванием растений. И также мы оказали небольшую поддержку малому и женскому бизнесу, который использует альтернативные источники энергии. О том, как шел проект и какие адаптационные выгоды были получены, вы узнаете из этого фильма, в котором участницы нашего проекта расскажут о том, как они работали и какие достижения они получили. огоҳи хонаводаҳоеро ки сарварашон занон мебошанд аз осебпазирии иқлим баланд бардошт. Шумораи зиёди занҳо дар тренингҳо ва семинарҳо иштирок намуда донишҳои омӯхтаи худро барои ҳифзи зироатҳои худ аз таъсири номатлуби тағйирёбии иқлим истифода бурданд. Ин донишҳо аз баланд бардоштани ҳосилхезии хок, назорат ва пешгирии зараррасонҳо, захираи об, сарфаи энергия ва истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия иборат буданд. гармхона яке аз роҳҳои беҳтарини муҳофизати зироатҳои барвақтӣ аз тағйирёбии иқлим ва дигаргуниҳои буду ҳаво мебошад. аз ин рӯ дар деҳаи мо аксарияти мардум гармхона сохтанд, ки дар он сабзавот мешинонанд ва кӯчат мекоранд. дар ин кор маркази экологии ҷавонон ба мо таълим медиҳанд ва дар сохтани гармхонаҳо ба мо ёрӣ мерасонанд. гармхонаи мо оилаамонро бо сабзавот таъмин мекунад ва ман боқимандои онро консерва мекунонам ё ин ки ба бозор бароварда мефурӯшам, ки дар даромади оилаи мо ин кӯмаки зиёд аст. дар деҳаи мо бисёриҳо қарор доданд ки оташдонҳои каммасраф созанд. фарқияти онҳо аз оташдонҳои анъанавӣ дар он аст ки инҳо ҳезумро кам сарфа мекунанд ва якбора дар ду дег пухтани хӯрок имконпазир аст. мо тарзи сохтани оташдонҳоро дар тренингҳои марказии экологии ҷавонон омӯхтем ва акнун худамон метавонем онҳоро дар хонаводаҳои худ созем ва ба дигар ҳамсояи худам омӯзонем. бисёр хонаводаҳои деҳаи мо барои нӯшидан ва обиёрӣ намудан аз об танқисӣ мекашанд. ин аз сабаби зиёд шудани хушксолӣ мебошад. оби каналу ҷӯйборҳои мо аксар вақт нокифояанд. мо бояд ҳангоми обёрӣ обро сарфа намоем ва онро аз истифодаи оби борон захира кунем. барои ин ҳоло мо аз бошгоҳи 500 литра ки аз тарафи маркази экологии ҷавонон ба мо пешниҳод карда шудааст истифода мебарем. дар деҳаи мо мушкилоти асосии марбут ба иқлим ин норасоии об барои обёрӣ мебошад. дар ҷӯйборҳо об намерасад. чашмаҳо бошад, дар тобистон аз гармии бисёр хушк мешаванд. ҳосилҳоямон нобуд мегарданд. мо бояд обро сарфа намоем ё ин ки ҳангоми боридани борон захира кунем. дар доираи нақшаи чорабиниҳо барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим 10 хонавода ҳоло ба ҷамъоварии об барои обёрӣ шурӯъ карданд ва маркази экологии ҷавонон ба мо ба даст овардани бочкаҳои 500 литра кӯмак намуд. ҳоло мо худро аз таҳдиди тағйирёбии иқлим каме ҳам бошад муҳофизатшуда ҳис менамоем. дар коргоҳи хурди дӯзандагии мо духтарони деҳа касби дӯзандагиро меомӯзанд. онҳо на танҳо малакаи худро сайқал медиҳанд, балки фармоишҳоро барои дӯхтани либосҳои миллӣ, барои оила ва шиносҳои худ низ иҷро мекунанд. маркази экологии ҷавонон дар боми биноамон панелҳои офтобӣ насб кардааст ва ҳоло мо аз нерӯи офтоб барои рушди тиҷорати худ истифода мебарем. дастгоҳи дӯзандагӣ барқӣ ва равшании бино аз ҳисоби нерӯи офтоб кор мекунад. дар натиҷаи фаъолияти лоиҳа устувории хонаводаҳо барои тағйирёбии иқлим афзоиш ёфт.
барои ин оташдонҳои каммасраф, бочкаҳо барои ҷамъоварии об ки барои обшаргардондани боғҳо дар ҳолати хушксолӣ заруранд, гармхонаҳо барои ҳифзи ҳуҷҷатҳои барвақтии сабзавот сохта шуда манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои соҳибкорӣ ва рушди хонаводаҳо истифода бурда мешаванд. аммо муҳимтар аз ҳама он аст ки занони мо дар таҳия ва амалисозии нақшаҳои ҷомеа барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим фаъолтар гаштанд.